کن سویب کن شما میکنن حقارت شب میکنن یادگارشون همه خلق میبرد تماشا میکنن خب تشبوس خودم ما کن بعد چه کنیم آخر دیگه ایلوج ما همین باوری داشتیم که همین پارتیا همچین یادشین دستگیری نباشه ما چه کنیم ما گیجورا ما دادم باکی گوییم یگون میخ زدگی نباشد یگون خیش من گواه هستن زیفو امروز اینا 200 نفر اومدنی بودن لیکن ما گفتیم که نه بیو حاضر نام هم ما اومده گاب زنیتون ارتماس همینجا بود نکنیتون که امروز دین میلیسی бо як кори зиёдӣ дар кори мо против власт нарафсудем ки якҷо митинг ташкил кунем мисол мо письмо доладани нестем ба номи президент мо президентам ягон чи гуфтани нестем мо ҳамина ки фақат ҳақиқат бошад барои мо дуруст ана фақат худатон аз аъзои ҳизб маводи ё чанд нафар не чанд нафар байка достем чанд нафар мо ариза навишта будем ҳамамо манам ҳамчун акун мо ариза навиштем ман якун навиштам баъд иноям ҳамаша даъват кардам ки илтимос занако биёитон ҳамчун заифа моям як чӣ гӯем какой-то флаг мо бовар карда заявление ариза навистем ки ҳамин ҳизба моям дохил шавему ягон ёрдам мешавад габи мо мегузарад ягон ҷой ба не дуруст чанд нафар будем чунҷа мегем мо 10 нафар цехи мо ҳамаш даромад цехишмон ама лекин коргаро кати мо ҳама коргарои мо навистагим дар маҷмӯъ як 40 нафар ҳастанд 40 нафар ҳозир чанд нафар баромаданд акун мегӯем ки рас раиси мо биромада бошад ҳамамо даст мекашем яъне шумо не ман шавҳари ман ҳамчун вакилам ариза навиштанд ки ман вакилиам мана озод кунедон ки ман ҳаққи ҳуқуқи худама талаб кара натунам ман чӣ хеле обрӯ мегирам дар пеши вайҳои худам мо ҳокимият спордагием ки даст мекашем гуфтам охи маҷбур шудем партия ки моё дастгирӣ накунад мо ба чӣ таги пок кунанд ҳеҷ кас моё хабар нагирад мана света моё кушта партояд худамо обод карда истода гирдем саҳари 2 соат 2 ним соат бегах метиҳад свет ино чӣ хел кунад сварчико кор кара наметонад ваё оила бояд пояд мо чанд сад одам бекор да вай пишти мана бак мисол дуратгор ҳаст унҷа ба мана вай қанд завод новой хонаҳоаст мо обед роҳан завод ҳаст ҷои масла бойка ҳаст прибыл давлат ба вай ушерб нашудааст ме света куштагиш мо давлат ба пул меспорем ку октябр надорем ай 10 октябр уже ису надорем баъди ҷанҷоли бозор ин минои дуруни бозори ином свет надорад гирдомон ҳаст хай ҷанҷол мекарда бошанд мобайни худашон кунад равад хонаи ҳоҷибурхон ҷанҷол кунад корхона мо халқ мо давлата прибыл овардостем ку мо халқа азоб натиям мо мехоҳем ки свет шавад мо кор кунем зиндагимо пеш барем тинҷӣ бошаду амонӣ бошад ҷанҷол набошад мана дута раиса мо ҳам хеле ҷанҷол дорад намедонем ки мо чӣ гӯем да вообще азоб кашидост якуним мо мешад атрофам ва свет ҳаст именно дуруни бозор дуруни бозор инон бозор нест